Söyleme şöyle ki besin. Hayda Mehmet. ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри душанбе барои ид 97 сар қушқорои тайёр омодагӣ. дӯстони азиз ҳозир дар давоми видео ҳамаша маълумотоша метем, нархош чӣ хел, хоб чӣ шароито дорад то ида, чӣ тарофҳои плюса дорад, и соҳиби мол шумода чӣ ёрдам мекунад харидорода. ҳама тарафҳо ҳозир маълумотоша метем. 97 сар қушқора ҳамиҷа. видеора нагзаронда тамошо кунед. хоб суроға шаҳри душанбе. харидоро бемалол алоқа биромадан мегирен, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. хоб дӯстони азиз, мо наворо сар кардем. барои харидоро беҳад шароитҳои зур карда мондагӣ ҳозир дар давоми видео мефаҳмонем. ҳамиҷа 97 сар қушқорои тайёр ҳаст барои идда қурбонида. хоб синни солашон аз 1,5 сола то 4 солара ҳаста. ҳамаш эм хӯрдагӣ, аввал айлоқ гаштагӣ, баъд эм хӯрдагӣ. мақсад қушқорои тайёра. аз 2 дандон то 4 дандона, шишак чорӣ меган. синни солашон мана аз 1,5 гуфтем то 4 солара. думба калон, думба майда. хоб ҳамаи вариантҳо ҳаста. дӯстони азиз, ин тарафи плюсш ҳамин аст ки агар шумо ҷо надошта бошем, мисол харидорӣ мекунед, то рӯзи ида ҳамиҷа бонӣ карда метиҳад шумода. рӯзи ид ё ки гирифта мебарен, ё ин ки қассоб надошта бошен, қассоб ҳам ҳаст, лекин пули қассоба харидор метиҳад. пули қассоба битед, ҳамиҷа қассоб ҳам ҳаст, ҳаминонро забт карда метиҳад шумода. гӯшти тайёра мегирем, мерем рӯзи ид. рақамҳо дар рӯи экран дӯстони азиз. қушқорора ма як қатор хушро нишон будем, баъд нархоша гап мезанем бародаро. нархоша ҳатман аввали видеода гап мезанам. бетоқат нашен. бетоқат нашида хушро тамошо кунену баъд ягонша интихоб кунен. хоб касоне ки раҳои дура бемалол шумо ҳам метавонед ки ба телефон заказ кунед. дастафкаша хай вақти савдода маслиҳат мекунед чӣ хел мешавад, чӣ мешавад. мана дӯстони азиз, беҳад ҳолатҳошон хуб қушқорора. ака хӯрданашта саломатишта ягон гап нест. ҳамаш 100%. молои намехӯрдагӣ хеле мол намешавад. хоб нархошон дӯстони азиз ай 4300 сомонӣ сар мешавад то
5,500 сомона. бемалол омода харидорӣ карда мегирем. Ҳамаша бояша тарошидагӣ хушрӯ карда мондагиай. иншоалло ки агар одамое боша ки барои бонӣ ҳам бигирен ҳаста байнда барои бонидам туғри мегирифтагиош ҳаст. Асосан барои ид овардагиай. зоддам нигоҳ кунед ки чӣ хел зодҳои хуб дорад. миёндароз ҳамин ҳисориҳои элитаи ҳамаш зоддам бемалолай да. ҳамин видео дар рӯзам шава мо такрор айсу сиёмка мекунем шитоби харидоро хушрӯ бинанд. мумкин баъзеода барои зод дар кора, мумкин баъзеода барои бонӣ, баъзеода барои ид. ҳамаи вариантҳода туғрӣ мегирад. ҳамин қушхоро манам ки қушхорои элита ҳам ҳаст. шароитоша фаҳмондем дӯстони азиз. то рӯзи ида бонӣ карда метиҳад. агар барои ид бигирен, агар қассоб надошта бошен қассоб ҳам ҳаст. забт карда метиҳад, пули қассоба харидор метиҳад. дӯстони азиз, суроға шаҳри душанбе. боз ҳам маълумоти пурраша ай телефон мепурсен мегирем. машалло молой ҳамагӣ 97 сар. иншоалло ки ҳамада мерасад. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат мекунед. муомилаи хуб карда арзон карда метиҳад. бо айнарх гуфтаиш бо муомила ҳам дорад. дӯстони азиз, муомилаш ҳам ҳаст кам кам. дӯстони азиз, ман ҳамаша нишон додем ба қадри имкон. касида кадом намудаш кадомиш маъқул шид, чӣ хел гуфтем, ҳам зодда ҳам бонида ҳам барои идда мешавад, ҳар надорад. ҳамаи вариантҳо ҳаст. ҳамагӣ 97 сара. иншоалло ки ҳар як харидор маъқули дили худша меёбад. ҳамин байни қушхоро, ҳамаш қушхорои тозаи сорӣ. марҳамат дӯстони азиз, ҳамара идои оянда хати табрик мекунем. ҳамада барои кор саломат бошед. дӯстони азиз, лайко аёд наброяд. ида ҳатман биёед.